Balotelli, Aguero! ба ҳама салом дӯстон, бо шумо мисли ҳарвақта канали Майдон TG. Акнун мо бо шумо метавонем Криштиану Роналдуро табрик кунем. ӯ дар охир муайян кард бо кӣ мехоҳад ҳаёташро пайваст кунад ва ба наздикӣ қатори футболбозони безанро тарк мекунад. ин ҳафта ӯ ба арӯсаш пешниҳод кард, Ҷорҷино Родригес. албатта ӯ розӣ шид. аз рӯи маълумоти бинои италиявӣ La Repubblic, аллакай ин зимистон Криштиану ва Ҷорҷино мақсади тӯй карданро доранд ва ҳатто дар сомонаи ин портал рӯйхати футболбозоне ки ба тӯй даъват мешаванд вуҷуд дошт, вале дар ин бора дертар гап мезанем. аҳози боша биёин кӯтоҳ карда дар хотир меорем ё мумкин якин бор мефаҳмем чӣ хел Роналдо ва Ҷорҷино шинос шуданд. ин ролик бо ёрии компанияи букмекерии AdinXBet сохта шид. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокоде ки дар рӯи экран мебинед майдон нависен, барои якм депозити кадагии шумо бонустон метиҳанд зиёдаи 1000 рубл. дар он регистратсия кунед агар накарда бошед. ссилкаш дар описания. Ҷорҷино дар шаҳри майдааки туристии Испания бо номи Хака таваллуд шудааст. аллакай дар 4-солагӣ Ҷорҷинои кӯдакро ба рақсомӯзӣ супориданд. рақс ин сабаби ба давлатҳои калон сафар кардани Ҷорҷино шуд. баъди мактаб ӯ ба Мадрид кӯчид ва рақсомӯзиро давом додан гирифт. барои пул кор кардан барои зиндагӣ ӯ баъди дарсҳои рақс фурӯшанда дар маркази савдо кор мекард ва инчунин карьераи моделро сар кард. дар яке аз намоишҳои мӯд духтар ва Роналдо вохӯрданд. аз сабаби фишордиҳии журналистон ӯ аз кор дар маркази савдо баромад. ҷуфтҳо муносибаташонро хела пинҳон карданд, вале пинҳон кардан барои ин хел шахси машҳур дар ин вақту замона қариб номумкин аст. баъди якчанд вақт Роналдо ва Родригес якҷоя дар маросими FIFA Football Awards пайдо шуданд. аллакай мисли ҷуфт. баъди ин Ҷорҷино бо яке аз агентствоҳои моделӣ шартномаи калон имзо кард ва инчунин ба зудӣ ҳисоби подписчикҳояш дар Instagram зиёд шуд. баҳори соли 2017 Криштиану Роналдо дар таги сурати якҷояашон навишт ки фарзандро интизоранд. моҳи ноябри соли 2017 Роналдо 4 маротиба падар шуд. Ҷорҷино ба Роналдо духтар таваллуд кард бо номи Алана Мартино. ба наздикӣ ин ҷуфтҳо тӯй доранд. ана акнун мегузарем ба рӯйхати меҳмононе ки даъват мешаванд. танҳо футболбозони дастаи Барселона, Реал Мадрид ва Ювентусро номбар мекунем. ҳамаи ин хабарро дар сомонааш бинои La Repubblic нашр кард. фикр мекунем ягон кас ҳайрон нест ки дар рӯйхати даъват мешудагон ҳамаи футболбозони дастаи Ювентус ҳастанд, якҷоя бо тренери даста ва тренери тими Португалия Фернандо Сантуш. албатта бо сер Алекс Фергюсон намешавад, барое ки Роналдо якчанд бор дар интервюҳояш гуфта буд ки ӯ аз ӯ миннатдор аст ва махсус ӯро падари футболист мешуморад. инчунин ба рӯйхати даъват мешудагон ҳамдастаи пешинааш Вейн Руни ва Рикардо Куарежма дохил шуданд. дар дидани ин меҳмонон дар рӯйхат ягон кас фикр мекунам ҳайрон намешавад, вале бо бозингарони Барселона ва Реал вазъият душвортар аст. аз Барселона дар рӯйхати даъват мешудагон танҳо Лионел Месси ва Семеду вуҷуд доштанд. аз Реал қариб ҳамаи бозингарон дар рӯйхат буданд, ба ғайр аз Серхио Рамос, Гарет Бейл, Иско ва тренери нави Реал Сантьяго Солари. зато дар рӯйхат Зайниддин Зидан ва қариб ҳамаи футболбозони тими Португалия вуҷуд доштанд. сабаби набудани Рамос, Бейл ва Иско маълум аст, барое ки охирон вақтҳо бисёр гапҳои нохуш дар бораи Роналдо имина аз ин футболбозон шунида мешид. ба ҳамин дӯстон тамом. агар шумо аввалин бор дар ин канал бошед, ҳатман обуна шавед ки аз хабарҳои нави футбол қафо намонед. бо шумо буд Мирзоёр Гаиров. хайр.